وارد سلام و وقت بخیر بیننده‌های عزیز. رقیبان سامبو و سامبوی رزمی گزارش مستقیم است از جریان برگزاری نیروسنجی‌های فینالی مسابقه کشتی جمهوری اوید با سامبو و سامبوی رزمی. الان پهلوانان در میدان رقابت میشوند جهت دایر نمودن نیروسنجی‌های خش و معین بگردند غلیبان این مسابقه. تنها فینال ها رو ببینیم و تنها رقابت های شایسته و دیدنی این سبقتگاه رو منظور شما میگردونیم. دوستان وزنی تا 58 کیلو سرآغاز رقابت های این شام محسوب می شود. کامران давлатов مقابل وایجون قیوموف هر دو تا به فینال روی یافتند در وزن تا 58 کیلو در نوع سامبوی ورزشی. همکنون سبقت آغاز می شود. آستین برزدند، دیدار هم آمدند و اکنون رو بر رو با گشتین پرداختند. آغاز کار از جانب کامران بود. давлатов از پشت اکنون کارو در وضعیت پارتری هم خوب براه میماند. حالت نگاه داشت در زمین. کاربری تکنیکی در زمین دیده می شود. موقعیت استوار و خوبتر با جانب کامران давлатов است. حالا انتظار میشیم ثانیه های که رقم زده می شوند و کنون کنده شد اون حالت تکنیکی در زمین. دیگر برای از حالت رستو رقابت و ادامه می یابند. بسیار شروع خوب و ورودی خوب رو دیدیم در این رقابت و مخصوصا کاربری کامران давлатов بسیار شایسته بود. دیگر برای حمله و ورود از جانب اوست. اکنون عکس العمل. اکنون ببینید که قیوموف هم اینجا از خود مهارت نشان میدهد و امتیاز اول رو از رقیب میستاند. پاپش برد کامران давлатов ولی باز هم کاربری جوابن از جانب وایجون قیوموف. دیگر برای کار در بهمایی دیده می شود و دوبار هر دو رو با مرکزی میدان خوند. برای جوابان عملکردها پیش بردن کامران давлатов آمادگی دید ولی حرکت زمین اینجا وقت گرفته نمی شود. باز هم عبدالحمید مجیدов هر دو رو از جا برمیخیزند و رقابت رو از مرکزی میدان دیگر برای شوید. مخلصان کامران هستند. کامران مخلصانش مخلصان وایجون تیم نوشته ایچه نبرد کسی سر شده است از زیر اوستین. اینجا موقعیت داشت ولی موقعیت رو دیگر در اکنون برداشت اینجا علیه خط سیری و کار برده وایجون قیوموف شایسته بود ولی یکم نرسید جهت به دست آوردن خلوهای بیشتر. عبدالحمید مجیدов یک امتیاز دیگر رو برای این پرتافت و برای این حالت نشان داد با وایجون قیوموف. ورودی دیگر از جانب کامران давлатов. خوب اینجا باید که پای افزار و تنظیم آورده شود چون با رفع رقابت البته خلالدار نگردد.
ҳоло аз ин ҳолат истифода карда аниқтараш комрон ҳам имкон дорад ки гуфтаҳои мураббиро бишнида бошад ва дар идома сармашқи кори хеш гардонад. ҳоло 2 имтиёз пеш аст рақиб, аз ин лиҳоз бояд каме бахали худро ба даст бигирад ва дар идома қавитар бо матонат ва бо ҳушёрӣ нерӯсанҷӣ кунад. 2 ҳолат аз аксуламал дидем ки боис бар он гашт ки рақиб имтиёз бигирад. вақти ҷолибон як хол барои варзишгари пираҳани сурхпӯш нигоҳдорӣ дар замин усули партериро инҷо мебинем. сонияҳон шуморида мешаванд. ҳудуди 20 сония бояд ки рақибро дар замин нигоҳ дошта бошад ва аз рақиб пеш гузарад. аз ин лиҳоз акнун 2 холи дигарро дар ҷайб мезанад ва дар ҳоле ки сонияҳо беш аз 20 шуданд, 4 хол ба нафъи комрон давлатов ва ин зебоӣ нуқта мегузорад ин рақобатро. хеле саривақтӣ ва хеле бо ирода ва бо матонат дар ҳамин лаҳзаҳо аз шоистаҳунари худро исбот кард ва муваффақият ҷашн мегирад дар мусобиқаи хеле намоён буд, хеле шоиста буд ва хеле диданӣ буд кораш дар ҳамин ҳамла. кор дар замин, баъдан баъд аз кор дар замин боз идома бахшидан хеле ҷаззоб буд. дӯстон, як рақобати самбои варзишӣ ва як рақобати самбои муҳорибавиро пешниҳоди шумо медорем ва албатта фикр мекунам ҳамин гуна зебоию ҷаззобияту шоистаҳунарии паҳлавонон дар ин рақобатҳои яъне финалӣ ҳамоно идома меёбанд ва мутмаъин ҳастем ки ҳамин гуна ҷаззобиятҳоро боз ҳам хоҳем дид. дӯстон, биёед мепардозем ба рақобати самбои муҳорибавӣ. Собир Сулаймонов ҳоло омодааст ба кори худ, довари маркази гилем ва довари албатта ин рақобат размкор ва паҳлавоне ки алонро экранҳои мо Сайвалӣ Саидов ҳоло бо матонат омодагӣ мебинад ҷиҳати барпо намудани рақобати хеш. акнун рақиби ӯ дар ин сабқа Абдуқодир Саломзода аз дастаи Хатлоняк то ба финал омад дар вазни сабук дар ин сабқатгоҳ ва ҳоло муайян мегардад ки дар вазни то 58 кило кадоме аз инҳо зафар меёбанд ва нишони тиллоро моли ҳалоли хеш мегардонанд. Собир Сулаймонов ҳардуро ба марказ мехонад. сабқат шурӯъ мешавад. мутаваҷҷеҳ мешавем, рақобати бисёр шадид хоҳад буд. хуб, шурӯъ шуд ва вуруди аввал аз ҷониби Сайвалӣ Саидов як имтиёзро дар ҷайб мезанад. ҳамвора дар ҳолати нигоҳдорӣ акнун нерӯсанҷӣ давом меёбад. хеле бо шуҷоат оғоз кард рақобатро ва ворид шуд дар мавқеияти устувор қарор дорад. фикр кунам акнун кор то ба 4 хол ҳам мерасад.
خوش همونو دو خول و در جمع یک خولی که هنگامی پرتوفت کردم 3-0 است حساب با نفع سایوالی سعیدов. این самбои размӣ аст ва инҷо зарбаҳо ҳам дида мешаванд. албатта дар баробари паҳлавонӣ зарбаҳои қавӣ варзишгарон низ арзёбӣ мешаванд. зарбаҳои саҳлтар дида шуд аз ҷониби абдуқодир ва акнун аз пушт мегузарад чанд зарба ба канори рӯй, вале диққати ӯ барои корро дар лаҳзаи техникӣ анҷом додан буд. ҳамин кор ҳам кард ва дар ин сабқат пирӯзии қабл аз муҳлатро ба даст овард сайвали саидов. ду нерӯсанҷӣ паси сар мешавад дар вазнҳои яъне дар вазни то 58 ду рақобат ҳам дар самбои варзишӣ ва ҳам дар самбои размӣ. ва мо мепардозем ба рақобати вазни дигар ки аз пеш вазни то 64 аст. биёду бинем дар лаҳзаҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҷазобияту чӣ гуна шуҷоат аз ҷониби сайвали саидов дида шуд ва кадом усулҳо ба кор бурда шуд. Acıftı ki در نماد سنبو وزن 64 کیلو رشد بگیرد. ورزشکار از کنار سرخ از کلوب ورزشی вазни то 64 кило шурӯъ мешавад рақобати самбои варзишӣ. дар аввал ду тан аз паҳлавононро барои рақобат ба ҳам меорад. олег ғуломалиев бо хилъати сурх қадам мезанад, чеҳраи ором дорад, вале дар тинати худ боварӣ ва иродаи қавиро дорост. абдулло бодуров рақиби ӯ дар ин сабқат ба оҳистагӣ наздики майдон мешавад. устоди онҳо ҳамин нафар аст ва ин як ифтихорам маҳсуб мешавад барои мураббӣ ки ду дастпарваронаш дар финали як сабқатгоҳ қарор гирифтанд. абдулло бодуров дар ин майдони рақобат шуд. эҳтироми ҳамдигар ҳамдастаҳо ҳастанд ва акнун рақобати ҷолибе шурӯъ мешавад. аз ҳунари ҳамдигар воқиф ҳастанд, аз малакаи якдигар хуб медонанд ва рақобат ҳам албатта чуноне ба назар мерасад бидуни эҳтиёткорӣ ба ҳамоӣ дида шуд. вуруд аз ҷониби абдулло бодуров буд. олег ғуломалиев ҳам аз худ маҳорати хуби дифоъ дод. даст ба гиребони ҳамдигар аз боло инҷо мавқеъ дорад. ғуломалиев мавқеиятро иваз кард. аллуки беруна дида мешуд вале нашуд. аммо партов ба устаи худ ин як санъати махсуси ҳунари ӯ ба назар расид. хеле шуҷоъ ва хеле далерона бо шуҷоат партовро
анҷом бахшед. 4 имтиёзро дар ҷайб дорад. Аз боло гирифт, камарбандро дарёфт кард, як бори дигар партов воситаи худ нашуд. Кор ҳам дар ҳолати техникӣ ҳоло наздик аст давом биёбад. абдулҳамид маҷидов ҳар дуро боз ба маркази майдон хонд. рақобат аз ҳолати росту идома меёбад. даст пеш бурд ба гиребон ғуломалиев ва акнун дар ҳоле ки аз камарбанд қавӣ медошт фишороварӣ абдулло бодуров хилофи нақшаи ӯ гардид. ва дигар боро акнун бодуров барои замин овардани ҳаракат пеш бурд. як имтиёзро ҳам ба даст овард дар ин айём. хуш, чуноне мегуфтем ин сабқат диданӣ хоҳад буд, чун ҳарду аз ҳунари якдигар воқиф ҳастанд. дар як машқгоҳ зери як бом малака мегиранд аз устоди худ. вуруди навбатӣ аз ҷониби абдулло бодуров буд, вале олег ғуломалиев зуд сари зуд нишаст партов тариқи усули сари кит, вале баъди садои ҳуштаки довар фосиларо хуб нигоҳдорӣ дорад абдулло бодуров. пешсаф аст дар ин рақобат. чӣ лозим? саланкорӣ ё ин ки нодидагирӣ баъзе аз ҳолатҳо. дар рақсуламал акнун кор он қадар хуб набуд, вале аз ҳамлаи рақиб тавонист ки худро барои абдулло бодуров муҷозот нишон дод. абдулҳамид маҷидов довари ин рақобат. ин ҳам бино ба сабабе ки аз майдон берун шуд. вуруди навбатӣ аз ҷониби абдулло бодуров. бештар аз як дақиқа вақт доранд ҳарду. бештар ин суханҳо ба олег ғуломалиев рабт доранд, чун ақибнишин аст дар ин сабқат. аз рақиб 4 хол кам аст. вале агар 4 хол бигирад ҳоло вақт аст. пас бо имтиёзи охир метавонист ки зафар ёбад. ҳоло ду холи дигар мегирад дар ростои ин гуфтаҳо абдулло бодуров ва боз ҳам ғалабаи худро мустаҳкамтар месозад дар ин рақобат. оҳиста оҳиста фосилагирӣ ҳам мекунад абдулло бодуров. усули сари китф хеле хуб буд аз ҷониби олег, вале хати ҳамла каме самти нигар дошт. бубинед чӣ гуна аксуламал мекунад ва зидди ҳамлаи шоиста ба назар мерасад. як хол кам аст олег ғуломалиев ва наздики 1 дақиқа вақти дигар дорад. имкон ҳаст барои рақибро гузашта кардан, чун ҷараёни хуб дорад ба ростӣ ва талошам меварзад ҷиҳати ситонидани имтиёз аз рақиб. бори дигар сари зону нашуд. вақт меравад. корро ба партер мекашад абдулло
ва дарҳол худро берун сохт акнун ғуломалиев яке аз охирин имкониятҳоро ба даст дорад. 15 сония ва камтарин аз ин вақт ҳам муҳлат мемонад то анҷоми ин рақобат. Олег Ғуломалиев ҳамагӣ бо як холқ ақибнишин аст ва билохира бурд иқбол ва комёбӣ насиби Абдулло Қодуров аст. ورزشکار از کنار کمد از تیم دیواشید عبدالله Абдулло Қодуров акнун дар ин сабқатгоҳ нишони тиллоро моли ҳалоли хеш кард ва дар вазни то 64 кило нафари пирӯз нафари комёб эътироф кард. биёд дар саҳнаи такрорӣ бори дигар назар биандозем аз ҷаззобияту аз шоистаҳунарии ин рақобат ва ин паҳлавонон. اکنون آواز 64 کیلو از کنار سرخ ورزشکاری که کلوب ورزشی دینامیک رو معرفی میکنند. این ورزشکار آسای ارسایا ҳамин вазн яъне то 64 кило вале дигар рақобати самбои муҳорибавӣ ва ин нафаре ки бо нигоҳи оташин қадам мезанад наздики гилем мешавад варзишгар аз клуби варзишии Динамит Ҳусайн Мирзоев аст. рақиби ӯ Ҷаҳонгир Алиев аз дастаи овозадори Тимбой Муродов. در مقابل وزن 64 کیلو ورزشکاری که از کلوب ورزشی تیمبای مرادوف است. آواز ҷаҳонгир алиев. паҳлавонони номошнои кишвар ҳам дар нишастгоҳҳо ҳастанд. Шабоз Саидаброровро мебинем ки таби хуш дорад, дар ин сабқатгоҳ ҳузур дорад ва рақобатҳоро аз наздик тамошо мекунад. ин паҳлавон ин чеҳра бошад Ҷаҳонгир Алиев аст ки бо нигоҳи ором ва боварӣ зиёд вуруд шуд ба майдони набард. Собир Сулаймонов ҳардуро ба маркази майдон мехонад. сабқат ҳам шурӯъ мешавад. хуб мутаваҷҷеҳ мешавем самбои размӣ яке аз навъҳои зебои варзиши паҳлавонӣ маҳсуб мешавад. ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб зарбаҳо ҳам дидем. ин партов тариқи усули сари китф ҳоло имтиёзи бештар нахоҳад дошт, на беш аз як имтиёз. ҳамвора 4 имтиёзи дигарро паси он як имтиёз 5 бар 0 мекунад. ҳисобро ба нафъи хеш собит месозад Ҷаҳонгир Алиев. зарба аз боло ой ба зуну хеле қавӣ буд, вале расиш то кадом андоза дақиқ ва мушаххас буданашро мо албатта дар наворҳои такрорӣ баъдан хоҳем дид. ҳоло бошад мутаваҷҷеҳ мешавем дар идома боз ҳам
зарбаҳо ва ё усули паҳлавонӣ ё ин ки ҳаракатҳои паҳлавонӣ на ҳамвора зарбаҳо буданд, вале ҳусайн мирзоев вуруд шуд барои анҷом додани партофт. ду имтиёзи дигарро касб мекунад айниқтараш ҳусайн мирзоев, варзишгар бо хилъати сурх, вале кор барояш на он қадар хуб аст. ҳоло вазъияти партерӣ барои ҷаҳонгир алиев ҷараёни хуб дорад. зарбаҳоро ҳам бо ҷараёни махсус ба сар рӯи рақиб расиш медиҳад. зарбаҳои на чандон қавӣ ҳам бошанд, вале таъсирбахш ҳастанд. дар ин айём боз нигоҳдорӣ дар замин ҳам нақши хуб барои имтиёз мебозад. хуб ҳоло бо пешсафии амиқ дар ин рақобат гом мениҳад сӯи муваффақият ҷаҳонгир алиев. вуруди навбатӣ аз ҷониби ҳусайн мирзоев, вале тоби кори рақибро ёфтааст ҷаҳонгир. ҷилави кор ба қавле дар дасти уст. зарба бозону ҳам қавӣ расиш хӯрд ба бадани рақиб. хуб буд, вале каме дақиқият нарасид. аксуламал ва инҷо боз ду имтиёзи дигарро дар ҷайб мезанад ҷаҳонгир алиев. ҳисоб 9-2 мешавад. як имтиёзи дигар метавонад ки нуқтагузор бошад ба ин рақобат. албатта як имтиёз ба нафъи варзишгари хилъати кабуддошта, яъне ҷаҳонгир алиев. ҳаст ва нуқта. имтиёзи лозима дар ҷайб. пирӯзӣ қабл аз муҳлат. насиби ҷаҳонгир алиев аст. зурозмоиҳои вазни то 64 килоро низ дидем. акнун аз пеш вазни то 71 кило шурӯъ аз рақобати самбои варзишӣ, идома рақобати самбои муҳорибавӣ. оҳиста оҳиста вазн ҳам боло мешавад. нерӯсанҷиҳои финалӣ ҳоло ҷараёни хуб доранд ва ҳунари шоистаи паҳлавонон ҳам мавриди таҳсин аст ин лаҳза. در حالی که برای دعوتی چوب میرویم در اینجا این طرف قهرمان آسیا، این طرف قهرمان جهان اسلامی تباران سامبو استاد سعیدالله پرور بزرگوار یک هفته مقادیرت ها استاد شما دید. اونو بستید عزیز اکنون برای چوب نوبتی дӯстони азиз, мепардозем ба рақобати самбои варзишӣ вазни то 71 кило. ин паҳлавони шуҷоъ Сормон Латифов аст, яке аз чеҳраҳои саршиноси олами самбо дар ҷумҳурӣ ва на танҳо дар миқёси кишвар. ҷоизадори медалҳо аз чемпионати ҷаҳон, ҳамзамон аз чемпионати Осиё, қаҳрамони Осиё, чемпиони Тоҷикистон ва
غالب چندین مسابقه‌های بونفوز بین‌المللی اوید با سامبو. رقیب او باشد عبدالقادر مومنов. مداگی می‌بیند و در این میدانی رقابت شد. عبدالحمید مجیدов دوباره این گیلم با کار خود شروع کرد و ورزشکاران هم با کار خود به قوله شروع نمودند. کاری آنها پهلوانی است، کاری آنها زیبایی آفریدن در روی گیلم است و کاری آنها غالب گشتن در میدان. ورودی اول از جانب سوربن، در ادامه عبدالقادر هم کاربری کرد ولی ناعیان باقی ماند حرکت‌های هر دو. حرکت طریق اصولی سری کتف ولی نمی شود. حرکت از جانب لطیف دیگر بار سر زون نشست و اصولی سر کتف رو یک مرتبه دیگر هم سنجید. حالا نمی شود. در حالت موقعی گیری انیخترش در موقعیت استوار قرار دارد سوربن لطیفов. نه این نوبت هم نتوانست ورود شود برای اصول. عبدالقادر مومنов هم تحفه نیست البته. او نیز هر لحظه رو مورد نظر قرار میدهد و هر حرکت رو کوشش میکند که قبل از اجرایش آن رفع نماید. خب آگاهی برای عبدالقادر مومنов. این البته جهت کم فعالی است. باز هم قدم های استوار از جانب سوربن لطیف ولی اینجا عبدالقادر هم میتوانست که یک حالت خوبی کاری رو استفاده بکند. برابر است، قوه ها برابر هستند ولی فعالی سوربن لطیف یکم برتری میدهد در این نبرد با او البته. و بیاید ببینیم استوار داشته است از خلعت ولی سوربن از اوستین گرفته است که این البته هم جهت فاصله را نگاه داشتن و هم جهت رفع پرتافت شدن بسیار به مورد است. کشمکشی ها همون ادامه دارند تا این ایام، تا این زمان، تا این وقت ما چندین حرکت ها را از هر دو جانب دیدیم ولی اصول یا اینکه اصول قوی تر امتیاز اول همون رو دیدن نمیشود. اصولی فریبو با کار برده شد از جانب لطیفov ولی اما عبدالقادر مومنов در حالت خوبی کاری قرار دارد و این لحظه پرتافت آور رو هم گذشته کرد.
دقیقه آخر خروجی کمربند کابود موضوعی رو беш аз 30 сония дигар вақт боқӣ мемонад дӯстон ва ҳамон ҳисоб кушода нашудааст. Як огоҳӣ барои Абдуқодир Муъминов дида шуд дар ин сабқат. Ин ҳам бинобар фаъолияш буд дар лаҳзаҳои аввали дидор. ва вуруди Сорбон. фурсат хуб аст барои партов ба оситаи худ, вале на. ҳолати нигоҳдорӣ нест, албатта Сорбон муқоимат дорад ва ҳоло Абдулҳамид Маҷидов ҳам ишора бар он кард ки рақобат аз ҳолати ҳаракатҳои албатта охирин дар вақти асосӣ дида шуд ва бурди Сорбон Латифов аст. ин ҳам бо сабабе ки рақиб як огоҳӣ гирифта буд ва ин сабабгори албатта бурди ӯ шуд. хеле таассуф мехӯрад Абдуқодир Муъминов, чун бо як огоҳӣ бохтан Дилхоҳнафарро бефикру бетаассуф намекунад. акнун самбои размӣ ва самбои муҳори бавӣ рақобат дар вазни то 71 кило алҳун дар вазни то 71 кило рақобати самбои размӣ ду тан аз паҳлавононро ба ҳам биёрад. Амирҷон Ташрипов аз дастаи ба истлоҳ Тим Диваштич ва рақиби ӯ низ ҳамдастаи ӯ Низомиддин Заидов. аз дастаи Тим Диваштич яъне дастаи варзишгарони ин ҳайят зиёд дар ин сабқатгоҳ ба финал роёфтанд. ҳоло Низомиддин Заидов бо ҳаракатҳои ҷолиб қадам зад сӯи гилем. акнун рақобат ҳам шуруъ мешавад. Собир Сулаймонов ба кори худ шурӯъ мекунад. довари ин дидор ҳаракати аввал, зарбаи аввал аз ҷониби Амирҷон Ташрипов буд. баъдан Низомиддин низ посух гуфт. ба ҳамоӣ ва мувозинати на он қадар устувор ки аввал меафтад маълум нашуд, чун аз майдон ҳам берун шуданд. ҳоло барои Низомиддин Заидов кӯмаки табибон ҳам лозим омад. чанд лаҳза интизор мешавем бозгашти ӯро ба майдон. дар ин айём беҳтарин фурсат аст ба Амирҷон Ташрипов ки аз сониясанҷи худ маслиҳат ва машварат бигирад. Низомиддин Заидов баргашт аз
назди табибон ва рақобати давом меёбад. ду зарбаи қавӣ аз ҷониби Амирҷон Ташрипов. партофт 4 хол хеле муҷалло ва дақиқ иҷро шуд ин амалкарди Амирҷон Ташрипов. ҳолати нигоҳдорӣ дар замин сониyaҳо ҳам рақам зада мешаванд. акнун интизор ҳастем ки шояд ин рақобат қабл аз муҳлат интиҳо биёбад. ҳолати нигоҳдорӣ хеле қавӣ аст. бибинед Низомиддин ҳатто рафт хилофи ин амал ҳолатеро ҳам барпо намекунад. ду имтиёзи дигар ҳаст. ҳоло фурсати идома додани нигоҳдорӣ дар замин ҳам аз даст нарафтааст ва қапиши бисёр мустаҳкам буд, вале дар як ҳолат Низомиддин тавонист худро аз ин вазъияти хавфнок берун бисозад. ҳоло бо ҳисоби бузурги 6-0 пешсаф аст Амирҷон Ташрипов. акнун ин дафъа ҳарду назди табибон рафтанд, чун ба ҳамоӣ хеле вазнин буд ва рақобат идома меёбад. Низомиддин ва Амирҷон ҳарду ҳам акнун омода ҳастанд ки давом бидиҳанд ин сабқатро. партоф тарихи усули сари китф, вале аз майдон берун шуданд. Низомиддин ҳаракат кард барои замин овардани рақиб, вале корбари Амирҷон Ташрипов хубтар буд. муваффақ ҳам шуд барои аз по афтонидани рақиб. ҳоло аз боло акнун назорат мебарад. як холи дигар барояш кофист ки дар ин сабқат муваффақ бошад. вуруди навбатӣ ҳаст, вале аксулъамал бубинед ки инҷо корро тамоман тағйир дод. барои як хол талош кард, вале 4 хол рақиб гирифт. акнун ҷаззоб ва ҷолиб мешавад ин набард. ин дафъа ҳаракати Амирҷон Шарипов тариқи усули ба кор бурдааш тамоман номуайян буд.
و تو اینطوری رقابت و وقت کافی است امکان دارد امیرجان تشریفوف که پیروزی خود رو یعنی موفقیت خود رو پیشرفتی خود رو باقی بماند در این رقابت. خوب شادی نشاطی نظام‌الدین زیدов بیانگر آن است که رقیب دیگر نیروسنجی رو ادامه دادن نمیتواند با او البته طبیبان مصلحت نمیدهند که رقابت کند در ادامه چون سلش کمی جدی است. نظام‌الدین زیدов در وزن 71 کیلو در самбои муҳорибавӣ муваффақ шуд ва сазори нишони тилло гардид. و داره که چه باشد سیری شاید و اکنون دوستان عزیز سامبو وزن 79 کیلو از کنار شد از کنار ورزش شهر نوی کابل مرکز استقبال بگیریم سهراب ظریف‌پور. دوستان بیایید متوجه بشویم با وزن تو 79 کیلو سهراب ظریفов الان روی екранҳои мост ورزشکار از دسته شهر نوی مرکز و رقیبی او رامز جوراев از دسته تیم دیواشکیچ اندر میدان رقابت میشود. خب همکنون نبرد شروع شد. دستگیری میکنه مخلصان عزیز سهراب و رامز رو. حرکت اول از جانب رامز جوراев. حرکت در زمین است. نمایان است دوار هم البته باید خلالدار سازد این وضعیت رو. اکنون ادامه کار جوراев در موقعیت خوب قرار دارد. سهراب ظریفов باشد کوشش میکند برای نزدیک آوردن رقیب. حرکت نوبتی هم بدون نتیجه پسی سر شد. حرکتی با کار برده رامز جوراев
ҳолати нигоҳдорӣ дар замин, ҳолати техникӣ дар замин аниқтараш ва ҳоло Сӯроб Зарипов мавқеияти хуб дорад. Рамз Ҷураев ҳам дар ин айём кӯшиш барои мавқеияти хубтар пайдо карданро ба харҷ медиҳад. ва таслим шуд Рамз Ҷураев. ин бурди Сӯроб Зарипов аст. Сӯроб Зарипов зори нишони тилло гардид. хуб дар вазни 79 кило акнун рақобати самбои размиро шоҳид мешавем. Муҳаммад Иқбол Мирзошоев қадамҳои устувор мегузорад барои ба майдон омадан ва рақиби ӯ Муҳаммадроиб Ҳасанов. ҳарду ҳам аз як даста аст. хуш, нерӯсанҷӣ шурӯъ шуд. акнун аз ҷониби Собир Сулаймонов қоидаҳо бори дигар тазаккур дода мешавад ба ҳарду ва нерӯсанҷиро якҷо тамошо мекунем. лоу-кик аз ҷониби Муҳаммад Иқбол. ҳоло ин зарбаҳои фиребо ҳастанд. ба бадан ҳам қавӣ зарба зад. наздики як дақиқа бидуни ҳаракатҳои паҳлавонӣ. танҳо чанд зарбае Муҳаммад Иқбол ба кор бурд. ҳоло акнун билохира ҳусулро дидем. ҳаракат барои нигоҳдорӣ. хуб, инҷо таслим мешавад Муҳаммадроиб Ҳасанов. دوستان عزیز در این رقابت ورزشکار از کنار سرخ محمد اقبال میرزاشاєв در این نبرد ظفر یافت و از زور طلا می‌گردد. دوستان عزیز حیات دوباره باز بدارد و حیث دوباره راهبر گیرد و خیرف بازیچو دوباره بگیرد و شیرف عبدالحمید و دوباره کنم توجه باشد سیرده شاید و اکنون وزنی 88 کیلو سامبو از کنار سرخ از کرب ورزشی انتشاش و اختیار غفورو
бисёр ҳолати нозук. бубинед ки ҳини гардиш додан пойро ҳам қапиш карда буд, тараш дастро ҳам бо пойҳои худ қапиш карда буд Муҳаммад Иқбол Мирзошоев ва ҳамин буд ки Муҳаммадроҳиб Ҳасанов дар ҷараён ин ҳолатро таҳаммул карда натавонист ва таслим шуд. акнун бошад мепардозем ба рақобати самбои варзишӣ дар вазни то 88 кило. Бахтиёр Ғафуров бо пираҳани сурх муқобили Ҷамолиддин Азамҷонов бо хилъати кабуд дидор анҷом медиҳанд. Do'stlar aziz muxlislar, va as anjom raqobatlar asosiy bu didori va qavligar navbatchoy oliy super bayoniyat برای شما پیشکش می‌کنم. از این خاطر از شما خواهش می‌کنم دور نباشید و تماشا کنید. ҳаракатҳо ба кор бурда шуданд. инҷо ҷавобан барои усул анҷом додан кӯшиш ба харҷ дод. Ҷамолиддин Азамҷонов кор дар вазъияти партерӣ ҷараён мегирад. ҳолати нигоҳдориро мебинем аз ҷониби Бахтиёр Ғафуров. ин кор ба амал дароварда шуд, вале дер давом накард. корбари Ҷамолиддин Азамҷонов бидуни натиҷа. барои аз майдон берун шудан огоҳӣ мегирад Ҷамолиддин Азамҷонов. албатта огоҳӣ ҳам метавонад таъсиргузор бошад ба натиҷаи рақобат. инҷо усули арзёбишаванда дида намешавад. танҳо кӯшиш метавонад ки ба назар гирифта шавад дар ҳолатҳои минбаъда. рақобат якам ҷараёни сустар дорад нисбат ба набардҳои қаблие ки мо мушоҳида мекардем ва албатта оҳиста-оҳиста вазн ҳам боло мешавад ва ҷараён ҳам баъзан вақт метавонад коҳиш ёфта бошад дар рақобатҳои вазни боло.
1 دقیقه رسو وقت باقی مونده است. خب حرکتی نوبتی از جانب جمال‌الدین ازمجونов. او باید حرکت کند چون اگر که همین گونه رقابت انتها بیابد پس با یک آگاهی داشته میتواند که از نشان طلا محروم شود. 30 ثانیه دیگر وقت باقی میماند و اندک اندک نیروسنجی هم ببینید که جمع بست میشود. حرکت از جانب بختیار غفور و یک امتیاز دیگر رو گرفت. غالبیت خود را باز هم مستحکم‌تر کرد در این نبرد. کوششی آخرین از جانب جمال‌الدین ازمجونov. وقت به انجام رسیدیم. برد بختیار غفورov است و رقابت سامبوی ورزشی در وزن 88 کیلو انتها یافت. از پیش در همین وزن رقابت سامبوی رزمی را انتظار باشد. بزرگمهر نظراللهیف حالا شتابان نزدیک گله بشود. ورزشگر از کنار سرخ و رقیب او سورج شوپیروف است که بعد از چند لحظه البته وارد میدان می‌گردد. ورزشگر از کنار کبوت سورج شوپیروف. سورج شوپیروف هم در میدان رقابت شد. و از پیش رقابت‌های وزنی بالایی وزنین ما رو در پیش است که اون رقابت‌ها هم خیلی جالب خواهند بود. در عکس العمل خوب کار کرد بزرگمهر نظراللهیف. ورود او با باوری اینجا دیده شد. از میدان بیرون شدند. خوب است کار برای بزرگمهر نظراللهیف. وقتشون دور نباشد. بعد از رقابت‌ها مناسبی جایگزینی بشود و سه دیداری و قول دیگر پروفسیونالی بگه سوپر بایک یعنی نبردهای عالیش را پیشکش می‌کند. ارتباطی ضربه ها دیده می شوند و بیشتر بزرگمهر نظراللهیف قوی تر می آید در ضربه ها. حالا باشد فشاروری سورج شوپیروف. ارتوفت اینجا اجرا می شود و امتیاز هست. 4 خود رو به دست می آورد و باز اکنون
дар идома барои ду имтиёзи дигар талош меварзад дар ҳолати нигоҳдории замин бузургмеҳр Назруллоев. ҳамон идоракунӣ идома дорад, вале акнун аз ҷо бархест Сурат Шопиров. Ҳамагӣ як имтиёзро барои Назруллоев бузургмеҳр раво донистанд. ин ҳам баъд аз чанд сония нигоҳдорӣ дар замин. агар наздики 20 сония мешуд, боз имтиёз болотар мерафт. хуб, ба ҳар сурат ҳар имтиёз варзишгарро барои муваффақият наздик месозад. акнун зарбаҳои қавӣ аз ҷониби Сураҷ Шопиров. як имтиёз ҳаст, ин зарбаҳо ба назар гирифта шуданд. ва инҷо аксуламал хеле хуб мебуд агар ки бармаҳал иҷро мешуд. акнун рақобат буд маркази майдон идома мебард. Сурат Шопиров хуб гурехт аз ҳамлаи рақиб. тамоми ҷоизадиро ба ғолиби ҳар вазн хоҳиш мекунем. назди пояи ифтихори фроид ҳама каса хоҳиш мекунем барои маросими ҷойгазборӣ. ҷоизадиро ба ғолибон хоҳиш ҳама каса. пешвоз гирифт бо зарба бузургмеҳр Назруллоев. ҳоло 1 дақиқаи рассо вақт боқӣ мемонад дар ин набард. боз ҳам иртиботи зарбаҳо, вале инҷо усули паҳлавонӣ дида намешавад. ба инҷо имтиёз барои варзишгари хилъати кабуд дошта Сурат Шопиров. ва бо сабабе ки имтиёзҳо аниқтараш муҷизотҳо бештар буданд, аз ин лиҳоз Сурат Шопиров дар ин набард зафар гирифт. آدواری بالای گیریم ماچینوف عبدالحمید و آدواری کناری باشد سیریدی شایف آواستی 98 کیلو
самбо аз канори сурпризниго мешавад ки деваштич баҳодур фирдавс рақобат дар вазни то 98 кило самбои варзиши баҳодур айниқтараш фирдавси баҳодур аз дастаи тем деваштич муқобили рамзиддин шоер аз дастаи шаҳр ноёбии марказ фирдавс муқобили рамзиддин вазни 98 кило дастгири шумо ҳаракати аввал аз ҷониби айниқтараш фирдавси баҳодур ин ҳам дар аксул амал рух дод кӯшиши навбатӣ аз ҷониби мавсуф аз ҳалуки дохила инҷо коромад мекунад ду имтиёзро дар ҷайб мезанад баъд аз пай дар пай ҳаракатҳо пеш овардану тавонист ки билохира муваффақ бигардад тобеш дар ҳолати кор дар замин ва инҷо имконият барои лад додани даст барояш муносиб аст аммо рақиб ҳоло муқовимат мекунад худи рамзиддин акнун барои лад додани даст омодагӣ мегирифт вале мавқеият он қадар муносиб набуд аз камарбанд гирифт партов бо воситаи худ нест ҳалуки дохила ин услуби кории ба фирдавси баҳодур аст ки як дафъа ӯро муваффақ гардонид боз ҳам кӯшиш барои аз боло гирифтан мавқеияти боло партофт ин дафъа ҳам иҷро карда нашуд оҳо бисёр моҳирона инҷо кор кард усули сари китф хуб омад як имтиёзро баъд аз ин яъне иҷроиши ин ҳаракат ба даст овард фирдавс
талош ҷиҳати аз по афтонидани рақиб аз қисмати поёнӣ аз қабати якум яъне ба кор бурда шуд ва боз ҳам фирдавси баҳодур аз худ маҳорати хуб нишон медиҳад. дигар бора усули сари китф ва ин дафъа ҳам як имтиёзро дар ҷайб мезанад. ҳисоб 4-0 мешавад. акнун чанд соние ки худи ӯ низ шоҳид шуд боқӣ мондааст ӯ бештар бо назорат сипарӣ кард ва комгор гардид дар ин набард фирдавси баҳодур. در این رقابت‌ها ورزشگر از کنار سرخ بهادر кадрҳои хеле зебо ва лаҳзаҳои хеле ҷолиб он дида мешаванд. фарзанд дастёри ва ба қавли мувозиби падари хеш ба ӯ кӯмак мерасонад дар ин набард. низом исоқзода дар майдони рақобат шуд, яъне омодагӣ мебинад барои дидорро анҷом додан. кӯлои худро пӯшид ва албатта ин лаҳзаҳо барои ӯ ангеза медиҳанд, як қувваи таҳаррукдиҳанда дорад ки фарзанд ҳамроҳӣ мекунад. хуб, ҳисайн ҷумъахон, аниқтараш ҷумъахони ҳисайн рақиби низом исоқзода дар ин набард аст. хуб, акнун зарбаи мустақим аз ҷониби низом исоқзода, вале кор ба ҳаракатҳои паҳлавонӣ тавъам ёфт. ва ин партофти муҷалло аз ҷониби низом исоқзода буд. рақобат идома меёбад.
акнун зарба бо пой аз ҷониби ҷумахон ҳисайнов. Якам зарбаи феребо ҳам дошт Низоми Соғзода ва албатта он зарбаро партофт. Идомааш танҳо партофт буду бас. имтиёз барои Низоми Соғзода. ва боз ҳам вуруд барои аз по афтонидан. боз як зарбаи қавӣ аз ҷониби Низоми Соғзода. вале боз ҳам хост зарба нишон медиҳаду вуруд шавад, вале ин дафъа кор каме омад накард. гурехтани рақиб аз ҳолати корӣ ва дар идома акнун боз ҳам кӯшиш барои имтиёзи навбатӣ. ҳолати нигоҳдориро наздик месозад Ҷумахони Ҳисайн, вале барояш имкон фаро намерасад. хеле наварди дидани ҳам гӯем хато намешавад, чун бо тамоми қувва набард анҷом медиҳанд. تشکر جناب مصطفی رسمکار ما در اینجاست. یک جان تشکر. идомаи нерусанҷӣ акнун наздики 1 дақиқа дигар вақт аст. корбари Ҷумахони Ҳисайн аз аксуламал кор гирифт, аммо муваффақ нашуд. ва боз ҳам инҷо имкони ба даст ордани имтиёз ҳаст ба Низоми Соғзода. ҳолати нигоҳдорӣ ва ин кор акнун метавонад пирӯзии ӯро мустаҳкам гардонад. вақт интиҳо ёфт ва ин пирӯзии Низоми Соғзода аст. воқеан нерусанҷии ибратбахш махсусан ба Низоми Соғзода буд ки дар назди албатта фарзанди хеш тамоми матонату иродаи худро нишон дод ва ин албатта намунаи ибрат хоҳад буд. беҳтарин лаҳзаҳои рӯз барои Соғзода Низом, ман мутмаин ҳастам, боварӣ дорам ки ин лаҳзаҳо ва ин ҳолатҳо болотар аз пирӯзии рӯи гилеманд барои ӯ.
بیاید از حالت‌های جذاب این رقابت با دیگر دیدن کنیم که از سوی کارگردان سلطان برزودیف این کادرهای خوب و این لحظه های دیدنی نبرد دیگر باره نشان داده می شود. رقابت‌های وزنین دوستان عزیز، رقابت‌هایی که پهلوانان سنگین وزن رو برای رقابت به هم می‌آورد. نیروسنجی در وزن جمعی 98 کیلو خرسند مراد علیف با خلعت سرخ مقابل خدابخش رسولوف زورآزمایی میکنند. ولو کوشش‌ها در حالت موقع‌گیری زیاد می‌شوند. فشارآوری خرسند مراد علیف هم به خاطر آن است که اولین شده موقع به دست بیارد تا اینکه رقیب رو به زمین بنهد. ولو کشمکشی و همون ادامه می‌یابند. خدابخش رسولوف هم کوشش به خرج داد که نگذارد رقیب پیش بیاید. زورآزمایی ادامه می‌یابد. این مجازات دیگر هم جهت فشارآوری درست در این رقابت بود. علیف خرسند مراد حالا صرف به پیش حرکت دارد جهت انجام دادن اصول خویش، ولی برایش حالا فرصت دست نمی‌دهد یا اینکه رقیب نمیگذارد که از موقعیتی داشته‌اش او اصول انجام بدهد. خدابخش رسولوف بیشتر مقاومت میکند از آغاز تا این جانب و اکنون فشارآوری باز هم بیشتر میشود از جانب خرسند مراد علیف. آگاهی برای کمربند کبود یا اینکه خلعت کبود داشته، این هم جهتی از میدان بیرون گشتن او نظر گرفته شد. همانا خرسند مراد علیف فشارآوریش چون لحظه های اول بیشتر میگردد. اما ببینید یکون حالات پرتفتوار رو فشارآوری و بعداً کشش، یعنی اصول هلوک داخله رو میخواد انجام بدهد خرسند مراد علیف، ولی برایش امکانیت دست نمیدهد. نمیتواند که از موقعیت خوب استفاده کند. حرکت خرسند مراد علیف و این دفعه باز هم مجازات برای خدابخش رسولوف. خیلی نزدیک گوشتین میگیرد خرسند مراد علیف
ва дар рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ ҳам сирф аз ҳамин услуби корӣ пеша мекард. ду дақиқаи дигар вақт аст. ҳоло дар ин муҳлат метавонад ки набард ранги дигар бигирад ва дар ҳоле ки Худобахш Расулов пешсаф аст, метавонад ки рақиб пешсаф бошад. Худобахш Расулов инҷо имкони партоф воситаи худро дар аксуламал пайдо кард, вале Хурсанмурод Алиев аз ҳамон фишорҳои вижаи худ истифода карда худро раҳо сохт аз ин ҳолати ба амал омада. боз ҳам Хурсанмурод ва боз ҳам ӯ наздик гӯштин мегирад. омода аст барои партоф, вале аксуламали Худобахш Расулов инҷо дида шуд. На, инҷо аз майдон берун гардида буданд ва ҳуштаки довар ҳам буд. ҳисобида намешавад ҳолати техникӣ дар чунин лаҳзаҳо ки рақобат дар дохили майдон нест. аз боло панҷа кашид барои ба даст овардани камарбанд, вале имконият даст наёфт. партофт аст, тафтиш ҳам аст, вале идома метавонист хубтар бошад. на, имтиёзро намебинанд доварон ва рақобат идома меёбад. 30 сонияи охир. боз ҳам аз боло мегирад ва боз ҳам аз ҳамон услуби корӣ, вале аксуламал инҷо дида мешавад, аммо имтиёз нест. ҳолати нигоҳдорӣ дар замин аст ва зуд худро аз ин вазъият берун насозад. сонияҳои башумор то интиҳои набард. ва ба ҳамин вақт интиҳо ёфт бурди Худобахш Расулов аст. دوستان عزیز در اینجا دوباره والدین را نصیب ورزشگر از کنار کبوت خدابخش رسولov دانستند. دوستان عزیز اکنون میرویم برای ایواز حیات دوران باعث راهبر گیریم سیاوش عبدالعزاده دور بالایی گیریم سوبرجان سلیمانov دور کنجی سیریدی شویف و اکنون دوستان عزیز سب رسمی 98 کیلو بالا سعی محمد اسمت زاده از گروه ورزشی سامان کنجی زرد
بیننده‌های عزیز به توجه میکنیم بر رقابت‌هایی که نبرد اساسی شمرده میشوند. در وزن تو 58 کیلو رقابت میان دو تن از زوروز، یعنی رزمکاران، زورآزمایی دو تن از رزمکاران برپا می شود. یاسین نورمحمدов از دسته کلوب دینامیت مقابل محمدعلی سعدالله‌ев از دسته خاتلون یک. رقابت در نوع самбои муҳорибавӣ роҳ андозӣ мегардад. ҳоло муҳаммадали саъдуллоевро рӯи экранҳо мебинем. омодаи рақобат аст. ин нерӯсанҷиҳои олӣ, яъне нерӯсанҷиҳои касбӣ ҳастанд ва бекулло роҳандозӣ карданд. ҳамзамон бе сипарчаҳои дар пой буда. иртиботи лоукикҳо ой дар аксуламал бисёр хуб пешвоз гирифт. ва инҷо ҳаракат барои замин овардан аз ҷониби муҳаммадали саъдуллоев. корбари ёсин нурмаҳмадов инҷо дида мешавад. пойро гирифт. акнун барои нигоҳдорӣ дар замин омодагӣ мебинад. аз поён муҳаммадали саъдуллоев ҳам кӯшиши ҳолати буғиро ба бор овард, вале нашуд. аз майдон берун шуданд варзишгарон ва ҳоло боз ҳам аз маркази майдон аз ҳолати росто рақобат идома меёбад. хеле нерӯсанҷӣ шадид ва диданӣ арзёбӣ мешавад ин дидор. ва воқеан ҳам нафароне ки албатта дар рақобатҳои ҳирфаӣ баромад мекунанд, онҳо ҳунари шоиста нишон медиҳанд ва ҷаззобияти ҳунар дар онҳо хеле диданӣ аст. ҷараёни кор якам коҳиш ёфт. ҳоло назорат мебаранд. лоукики қавиро роҳандозӣ кард, вале ба самар нарасид. бозам муҳаммадали саъдуллоев кӯшиш ба харҷ дод, вале ёсин нурмаҳмадов ҷиҳати буғӣ кардан, яъне усули буғиро ба кор бурдан кӯшиш ба харҷ медиҳад. На, инҷо аз ҳолати лат додан ҳам даст пеш бурд. муваффақ намешавад ҳоло ёсин нурмаҳмадов. зарбаҳои силсилавӣ аз ҷониби муҳаммадали саъдуллоев. ин лоукик албатта он қадар лозим ҳам набуд. ой зарбаи хук аз ҷониби муҳаммадалӣ. бо зону пешвоз мегирад. ёсин нурмаҳмадов боз ҳам корро ба партер мекашад. идомаи набард. مخلصان محمدعلی هستند. محمدعلی مخلصان یاسین. пешвозгирии хуб буд аз ҷониби нурмаҳмадов. хуб инҷо баъд худро ба танзим бидорад албатта барои идомаи рақобат ва набард воқеан ҳам ҷаззоб аст, дӯстон, воқеан ҳам диданӣ аст ва ҳарду ҳам дар ин рақобат
тӯфони хеле баланд бардоштанд ки мухлисон ҳам ҳамагӣ аз ҷо бархестанд. вуруди муҳаммадалӣ саъдуллоев, пешвозгирии Ёсин Нурмаҳматов тариқи пойзаниҳо бо зону, ду зарбаҳа ва силсилаи зарбаҳо, иртиботи чунин зарбаҳо дида шуданд. ҳоло дар баҳамоии навбатӣ акнун бисёр хуб мушоҳида дорад Нурмаҳматов. аз ин лиҳоз баъзан ҳаракатҳои камсуръат метавонад кора накунад аз ҷониби Муҳаммадалӣ. як имтиёз барои Ҳусейн Нурмаҳматов нишон медиҳанд. ой, ин зарбаи хукби хеле қавӣ рафт. хуб аз майдон берун шуданд. дар тайминг худро хуб нишон дод Ёсин Нурмаҳматов. бубинед ки фосиларо хуб эҳсос мекунад ва инҷо кор ба вазъияти партери ҳам омад расид. Ёсин Нурмаҳматов аз боло акнун контрол мекунад, чанд зарба ҳам равона месозад, вале инҷо кӯшиши Муҳаммадалӣ Саъдуллоев барои дастро лат додан буд. 18 сонияи дигар мондаст ва рақобати бисёр диданӣ ҳам дар сарҳади интиҳо аст. بسیاری فولهای دو مردم برتری بر فایده کمربند کبود رفته است. وقت تمام شود کمربند کبود غالب می‌باشد. خب اکنون محمدعلی سعدالله‌ев инчо охирин ҳаракатҳо ва охирин кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад. Ёсин Нурмаҳматов ҳам бошад пешвозгирӣ кард бо албатта усули паҳлавонӣ. ва дар охирин лаҳзаҳо бибинед ки ғалабаро ба даст меорад Ёсин Бобокалу, аниқтараш Ёсин Нурмаҳматов хеле шоиста ҳунарнамоӣ кард ва дар 4 сонияи охир тавонист ки зафар ёбад ва дар ин набард муваффақ гардид. хеле рақобати ибратбахш ва нерӯсанҷии шоиста ки таби ҳамагиро боли даст дод. اکنون برای نبرد دوم ورزشکار از کنار سرخ از کلوب ورزشی آتیامید او است تاریخ دانشگاه. як рақобати дигар боз барпо мешавад дар вазни 64 кило аст.
Фаррух Давлатмуродов муқобили Билол Ҳабибуллозода. боз як набарди ҳирфаии дигарро мо шоҳид хоҳем дошт. Фаррух Давлатмуродов аз дастаи клуби Динамит муқобили Билол Ҳабибуллозода ба набар меояд. Билол Ҳабибуллозода бо дастпуш ва хилати кабуд аз дастаи Варзоб, аз ноҳияи Варзоб қадам мезанад сӯи гилем ва боз як рақобати ҳирфаии дигарро мо шумо шоҳид хоҳем гашт. مثل از سکنان این هم نبرد یادی این سوپر بار میگوید ما تماشا میکنیم و حلاوت ببریم کی دینامیک هستن میکنید تراز ورسا рақобат оғоз шуд бо зарбаҳои қавӣ. инҷо расиши нобаҳангом. худро он қадар хуб эҳсос намекунад Билол Ҳабибуллозода. تنبیه و کمربند سرخ یخمو و کمربند کبود تماشا میکنیم برای امر دوباره گوش نکردن. идомаи рақобат ой силсила зарбаҳо ва баъдан бо пой ин ҳолати накдаун аст. مسیر شما مخلصی برای حیاتی در دیگران силсила зарбаҳо акнун аз ҷониби Билол Ҳабибуллозода. Фаррух Давлатмуродов бо зону хост зарбаи қавитар бизанад. حسابی پاها 4-1 و پویده کمربند سرخ. ло пешсаф аст Фаррух Давлатмуродов дар ин набард. по пештиҳӣ аз ҷониби Фаррух Давлатмуродов хуб буд рақибро аз по афтонид. ин ҳам ҳолати накдаун аст. боз як накдауни дигар ва таъсиррасон хоҳад буд ба натиҷаи ин набард. албатта идомаи рақобат дигар лозим нест. аз ин лиҳоз муваффақият насиби Фаррух Давлатмуродов гардид.
باشید عزیز در اینجا قرار دوباره اولویت نصیب ورزشگر از کنار سیخ фаррух давлатмуродов тариқи силсила нокдаунҳое ки ба бор овард зафар ёфт, довар ҳам дигар идомаи набардро бекор кард ва муваффақият насиби давлатмуродов мегардад. محمد سفارов бо хилати сурх аз канори сурхи майдон андари майдони рақобат мешавад. меҳроб гурдаков рақиби ӯ аст ки алон муаррифӣ мешавад. ин набард дар вазни то 71 кило барпо мешавад ва рақобати ҷамбастӣ сабқатгоҳ ва муҳорибаҳои ҳирфаии ин мусобиқа маҳсуб мешавад. оҳо ин зарбаи қавӣ аз ҷониби меҳроб гурдаков хуб ба самар расонида нашуд, вале ин зебоиро дар идома ӯ тавонист биёфарад. пешвозгири зарбаҳо аз ҷониби меҳроб гурдаков дар ҳамла ва зарбаҳои рақиб тавонист ки мавқеъ пайдо кунад ва зарбаҳои қавитари худро равона бисозад. зарба тариқи дасти дуюм онқадар хуб нахоҳад буд. ҳадиақал як зарбаи ҷеб агар аз пеш зада шавад метавонад ки таъсирбахш бошад барои муҳаммад сафаров. ҳоло меҳроб гурдаков ин ҳолатро онқадар эҳсос намекунад. холигӣ ба қавли рӯи рақибро дар ду ҳолат надид ва боз як бор дигар бубинед ки хуб наздик шуд ва барои пешвоз гирифтан ҳам мавқеияти муносиб буд. бештар дар ҳолати росто ва дар зарбаҳо маҳорат нишон медиҳанд ҳарду ва усулҳои паҳлавонӣ каме андар каманд. ҳамагӣ як бор дидем ки партофти хеле хуб ба кор бурда шуд. акнун вуруди навбатӣ аз ҷониби меҳроб гурдаков аксуламал нишон медиҳад муҳаммад сафаров ва кӯшиш кард ки худро аз вазъият хуб берун бисозад. آگاهی و کمربند سرخ
каме ба хатогӣ роҳ дод меҳроб, вале дар ҳол тавонист ки худро аз вазъияти хавфнок берун бисозад. муҳаммад Сафаров фишороварӣ мекунад ва ҳисобро баробар месозад. خب باز هم سلسله ضربه‌ها از جانب محمد سفرов. بیشتر او همچون حمله‌ور خود را نشان می‌دهد در این نبرد. ضربه‌ها طریق زونو این هم تاثیر بخشند، ولی ببینید که چگونه اصول پهلوانی رو به مورد به کار برد. کجا تحمل کردن، برای چی تحمل کردن، باید که کار کرد. از این لحاظ اون نیز از وضعیت خوب استفاده کرد و اصول پهلوانی را نشان داد. اکنون حالت بوغی خیلی استوار اینجا قپیش است، ولی تحمل میکند محمد سفرов. اکنون فکر میکنم که خلالدار کردنی این حالت هم به مورد بود از جانب دوور، چون دیگر ادامه اون قپیش اونقدر قوی نبود و وقت زیاد رو هم اون اصول با ترکیب داشت. یک دقیقه دیگر در این نبرد باقی میماند. خیلی نبرد جذاب. раунди аввали ин набард интиҳо ёфт ва акнун боз 4 дақиқа дигар дар раунди дуюм аз пеш аст. 1 дақиқа вақт доранд ки худро барқарор бисозанд ва маслиҳату машварати мураббиро гӯш кунанд. идомаи набард акнун раунди дуюми дидор шурӯъ мешавад. ин зарба метавонист хавфнок бошад. акнун ҷавобан зарба зад меҳроб гурдаков, вале қадар мавқеияти хуб дарёфт кардан натавонист. зарба тариқи зону таъсир бахш буд, дар ҳоле ки муҳаммад сафаров вонамуд накард, вале эҳсоси ин зарбаро хуб дарк кард. хуб аз майдон берун шуданд ва фикр кунам боз рақобат бозист мегардад.
мустақимон пеш омад. ҳеҷ корро дар аксуламал кардан натавонист Меҳроб Гурдаков. 2 имтиёз барои ин партофт ба Муҳаммад Сафаров нишон дода мешавад. пешсаф гардид дар ин рақобат Сафаров. беш аз 2 дақиқа дигар вақт инҷо боқӣ мондааст. бештар мустақиман пеш меояд Муҳаммад Сафаров, вале намедонам чаро Меҳроб пешвоз намегирад бо зарбаҳо ё ки бо усули паҳлавонӣ. дар ҳоле ки рақиб ба қавле омода аст барои аксуламал нишон додан. наздики 2 дақиқаи дигар вақт боқӣ мемонад то интиҳо. ва медонед ин боиси хастагӣ аст ки баъзан вақт ҳолатҳои яъне лаҳзаҳои саҳлро бо кор анҷом додан ва дар ҳоле ки ҳастанд ҳолатҳое ки метавон онро бо самар анҷом бахшид, яъне ҳолатҳои пешвозгирӣ ҳамчун рақиби аксуламал нишон дода худро нишон бидиҳӣ. ин ҳам албатта қувваро тақозо мекунад. аз ин лиҳоз саҳл нест баромад кардан дар чунин майдонҳо ва чунин рақобатҳо. кор ба партер расид. лаҳзаи идоракунӣ дар замин. ده ثانیه دیگر. و در این نبرد محمد سفرов توانست که ظفر یابد. бо ҳамин акнун ҳамаи рақобатҳоро мо бо шумо якҷо тамошо кардем дӯстони азиз. ҳам се набарди олӣ, яъне се набарди ҳирфаӣ ва ҳам рақобатҳоро дар финалҳои ҳам самбои варзишӣ ва ҳам самбои размӣ ки мутмаъин ҳастам хеле баҳраманд шудед аз зебоии ин ришта. Beş metre, marşı zütar, arçı beşler var vakta.